Ассалому алейкум духтарако ва апои ма пижаморо мепурсен кӯ ма апои ма ина марҳамат кунед нархи оптоюшон ай 30 сомон сар мешавад то 70-80 сомона ёкунед ина пижаморо дидин нархи пижамо мепурсен кӯ апои ма ина марҳамат кунед оптоюшон ай 30 сомон то 70-80 сомон сар мешавад апои ма нархи донаш бо фарқ мекунад апои ма ина номбаршонро мемонам нависеншон адресо бозори Корун 12 мешавад 4 қатор ряди дароз апои ма ряди дароз мешавад дасти чап ина марҳамат кунед нависешон да сабкам дорам мақсад роитон мекунам на марҳамат кунед рена вора 50 сомон апои ма чанд амудош ҳастай ай 30 сомон сар мешавад то 70-80 сомон нархи оптоишан апои ма нархи оптоиш бу нархи дона бо фарқ мекунад апои ма мақсад донаам дорам ҳам дона дорам ҳам оптои касе ҳамкорӣ кардани нависед дар ватсапшон апои ма ва ответ ометан борои гарини арзон бо сифатҳои беҳтарин на марҳамат кунед апои ма бори хитоян ҳамаш апои ма бори хитоян нахедоам ҳаста апои ма барои ман нависед хоса вариант бисёри бадай апои ма нависед